Салом алайкум бародаро, салом алайкум ба кулли тамошобинон ва обуначони канали Дубай ТЖ. Умедворам ки ҳама каса бародаро созен хубен. Имрӯз ман дар Дубай нестам, дар дигар шаҳр шудам, дар Шарҷа қарор дорам. Чӣ гуне ки видеои мошинбозорро тамошо кардаги будем. Ман ҳамин мошинбозор ҳамин Шарҷада буд ва ҳамин Шарҷа омадам. Ва имрӯз ҳама айкор ва хаднояй ҳама берунда омадагӣ тамошо кардесанд ва ҳамин Шарҷада ман мондам. Баъд бародаро ки нашуд конкурс бисёр саволо шидест аз комментария да Инстаграм да WhatsApp да бародаро савол метаванд ки ҳамин конкурса чӣ таре мекунӣ, чӣ хел мегузаронӣ. ҳамин як видео ки кӯтаҳака ки подробнамора бифаҳмам. Имрӯз нашуд конкурс шахшақ мекунем. ва имрӯз ки ҳама аз кор ба хадоя камтара гу тараф бояд пляжа чизай тамошо мекунем, гу тарафашам видео мекунем, тамошо мекунем. Чӣ гуфтанем бародаро? Якум аз мошин сар кунем. Рости гап ман худам бахшиша ҳамин бародарое ки якум конкурсе ки ман гузарондам нашид видео просмотр нагирифт. ҳамин видеора ман маҳкам кардам. Ба ҳамун бародарое ки ман дар сум гузарондагӣ будам ҳамаша ман галасавое кардам. ҳамин аз 3-4 таша галасавое кардагӣ нестам. аз 3-4 таша гуфтагӣ нестам, бахотере ки номерошона нагуфтам. дар ин WhatsApp ҳастанд, ҳамаш ҳастанд. аз ҳамашон бахшиш пурсам бародаро. иншааллоҳ конкурс мешавад як ҳафта пас. ба хотири чӣ? Ба хотире ки инами конкурси барони Абдурозиқ спонсорӣ кардесем. 3-4 рӯз пас воям конкурсона сар мекунанд. подписчикони Инстаграм зиёд мешава, аудитория зиёд кишид. иншааллоҳ ки мегзара конкурс. ин конкурс дигари аниқ иншааллоҳ ҳамаша бе ягон проблема мегзаронам. ва ҳамон бародарое ки дар конкурс ман дар сум гузарондагӣ буданд, ӯ қадар билет ҳам нарафтам. 10-12 билет фурӯхтам тамом. ва билетҳо ҳам норам дар ин конкурс ҳам ҳисоб мекунам меравам. ҳамаҷа бо ман галасавое кардам, ҳамин 3-4 таша нагуфтам. ҳамин шав ваёша ман мекавумиём, галасавое мекунам, хабардоршон мекунам. як бор бахшиш мепурсам ва хабардоршон мекунам ки ҳафта пас конкурсам сар мешавад. ӯ конкурса шумо худтон дидагӣ будем бародаро ки ман кемри 3 мондагӣ будам. 3 нафара гуфтам Дубай меёрам ва чанд чизои дига ҳам бо мондагӣ будам. ва фикри ақидаи ман алиф шид. ҳамин чиза ман мехоҳам ки аз худи шумо ман бихоҳам мефаҳмам ки шумо чӣ чизора ният дорем ки ман дар ин конкурс бимонам. камри бимонам ё ин ки мерседесҳои S-класс ё ин ки E-класс. нада фарқ надорад. ҳамин комментарияда шумо чизе бихоҳен комментарияда бинависен, ҳамон чиза ман мемонам. мерседес бихоҳен любой моделша мерседеса мемонам. камри бихоҳен агар камри мемонам. ва нашуд путёвка, нашуд ҳамин 10 нафаре гуфтам Дубай меёрам ман худам. ҳамин 10 нафара рости гап як рӯз прямой эфир кардам ки як бародарам савол дод, гуфт братан намешавад чемай 10 нафара 20 нафара барӣ? Проблема нест аймада, ман аз уҳдаш метавонам биромада 20 нафара да чем ё 10 нафар ё 20 нафара ман Дубай биёрам. иншааллоҳ ӯ бародароро хубак як нигоҳ бин мекунам. на дар берун мемонад, на ташнаву гишна мемонад. 10 нафара биёрам ё ин ки 20 нафара комментария да бинависен. ва чӣ тари телефон бимонам? iPhone 12 Pro ма гуфта будам, аммо iPhone 12 Pro Max ҳам биромадагия. iPhone 12 Pro Max бихоҳен iPhone 12 Pro Max 512 гига шама мемонам. ва конкурсам ҳамин як ҳафта пас ман сар мекунам. подписчикони Инстаграмам зиёд мешава, ютубам зиёд мешава. сар метавонам конкурса. 4000 билетиш мемонам. агар бихоҳем ки 20 нафара ман Дубай биёрам, 4000 билетиш мекунам, 2000 рубли. як ҳафта пас ки сариш кунам, кӯшиш кунем бародаро билетҳоро харидорӣ кунен. шитобе ки то соли нав ҳамин бародаро успед кунам биёрам ки соли нав бовар ки итаре Дубай да ҷашн мегиранд, дар ҳамун Москва, дар он давлатҳое ки ҳамин соли нав иди худшон мешуморанд. дар он давлатҳо қадар ранги Дубай боре соз ҷашнаш намегиранд. соли нав да биёянд
یه ماه عدش تماشا کنن دم بگیرن و خسرو وقت گوسلشون میکنه میزنن میرون. چخیلی گفتم برادرها امروز جمعه در شارجه قرار دارم. اینجا یک از شهرهای زیباترین امارات متحده عرب. با اون طرف دم پلیاژ هسته از میریم خیلی تماشا کرده. گاردنز براتفا هم بده حضور آمد که ویدیو ما را تماشا میکنین، تپیشت هم میکنین، لایک میمونین. او دمایی که کامنتاری ده هرچی می نویسن باید باور نکنین اگر وای چیزا راست می بود مرا خدمت زنگ می زدن، مرا یا در واتساپم یا که زنگ می زدن این پرابلم را رو با رو گپ می زدن ریشاد میکردن، کامنتاری اشرفک نمیکردن. باید کجاش سر کنید اینجا سرشوی پلیاژ برادرها. از خیلی میریم درشی تماشا میکنیم که روز جمعه پلیاژ دوبای ده چی گفته، پلیاژ شارجه ده چی گفته، برای که جو دما قدر زیاد گشتگی نیستم. میبینیم از روشن سلامت برادرها. اینجا چایخانه اینجا لای بحرای اینجا مینی پولی های شارجه تنجه واه زور بودن که خوش برادر جانا مینین همه تونه در کامنتاری اجرا دارم. باز کدام چیز گفتنی باشه کامنتاری ده و در اپیسانیا نمروی ما هسته، نمروی واتساپ دروین واتساپ ده چخ میکنیم. این روز جمعه همه کار و خدمه اینجا ده زن مرد همی عربا آمده گن، دختراشون خطی آمده گن نیتو های سیونکه کردن. وقتی همه چند قیتون ایستون سیونکه کردم. مینین همه تون اجرا دارم.
Ами якум конкурсама бе ягон проблема бигзаронам. Подписчикои инстаграмам зиёд мешава. Худо хоста бошад ами 3-4 рӯз пас, як ҳафта пас видеои конкурсама ҳам дар инстаграм, ҳам дар ютубда мемонад. Мумкин ки 20 нафареро ки ман Дубай биёрам, любой намуд раҳи кор ёфтанам, раҳои бизнесам, ҳамаи чизама нишоншон метавонам. То ҳадди имкон ман дастам омадагия любой хизматам мекунам. ҳадди аққалами якташам агар англисӣ соз боша, ами кӯшиш мекунам ки ба ҳамон одамам кор биёбам, дар ягон ҷо туғриш кунам, будара кор кунам. Толка англисиро не арабироам бидонам мешавад. Якум конкурса бе ягон проблема бигзаронем. Иншаллоҳ дуюм конкурсама 30 нафарро Дубай меорам. Саломат бошем бародаро, худо нигаҳбонтон боша. Фикротона нависем дар комментария. Бошен саломат бародаро.